خواستم که آفیزشم که مرا بینه. و از مادر برای چی جدا است؟ و با او صبر میخوایم خدا کند که روز فرزندت به سراغ تو آید. İnanıyorum bir gün geleceğiz oğlum. شادروان یک روز روحشان شاد باشد و اون کس دوست داشته شما بودن یا اینکه شوهر. و خبر مرگ نیکروز نیوزوف رو وقتی شما شنیدید باور کردید و این خبر چگونه به گوش شما رسید و باوری بود؟ Aramam sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a, çıkmaz da gecem sabaha aramam. خیلی فرزند من نگاه میکنم شد نمیخواد دیگه. مقصد 15 روز گذشت. وقتی مادرش گفت من خودم уже فهمیدم که دوستانی عزیز ویدیو که در اینجا گذاشتگیم отчёти که акайбаха ҳар рӯз мардума граница мебара миёра бародар боваринокай чихеле ки шумо тамошобинои мо медонед ки тӯли 2 сола ки фақат ҳами акара реклама кардастем ина рақамош ҳамиҷада мондагим занг бизанед айноми меҳробро гап занед ҳатман скити яхча дора бачаҳои нағз зан мошиноша мошинои комфортяд иншоаллоҳ ки дар роҳи дуру дароз монда намешед бародаро то имрӯза чандин нафарое буданд ки авиакасаи боваринок намеёфтанд имрӯз барои шумо як авиакасаи бениҳоят боваринок ва нархи арзонро тавсия метиҳем ки мо travel инамиҷа рақамош мондагиай акай бегона нестай бародари хидиай занг бизанед як бор нархоша пирсен ай дига авиакасо ки арзонтар боша ҳатман билет харидорӣ кунед ва шумо роҳи сафед. салом дӯстони азиз, салом подписчикони ҳамеша фаъоли канали Мирзофро. шумо ҳамеша интизор ки рӯяҳои ҷадиди мо кай манзури шумо мегардад. инак бо фурсати муносиб дар омади соли нав барномаҳои ҷолиби мо пешкаши шумо акнун мегардад. барномаи Исторарез аст. дар барнома бо шумо ҳастам ман журналист Рустам Азимӣ. меҳмони нашри барномаи мо ҳастанд хонуми бисёрам зебо. агар гӯем модел аст хато намекунед. дар баробари ин овозхон ва садои хеле ҳам ширину гӯшнавоз дорад Манзурахон Саидова. ба барномаи мо хуш омадед. تشکر. мегӯянд ки агар таби инсон болида бошад ҳама тарафа барнома ҷолиб меояд. имрӯз таби шумо чӣ хел аст? Насрин Исос Отлично, спасибо. зинда бошед. ва меҳмони мо камкам бо забони русӣ ҳарф мезананд. пешакӣ мегӯям ки хайтерҳо ҳақорат накунед ва меҳмон хафа нашавад ва дилашон гарм шаваду боз дар барномаҳои дигари мо омада истанд. تشکر. бори дигар хуш омадед ва соли нав муборак бошад. با شما هم تشکر. як соле ки сипарӣ гардид дар ҳаёти Манзура фикр мекунам хотираҳои зиёд нақш бастанд ва хотирае ки ҳеҷ гоҳ аз ёди шумо намеравад. ин кадом хотира аст? خاطره که خندم گم شد. яъне یعنی دیگر نمیخندم. аз ин гуфтагӯи шумо фикрҳои мо дури дур меравад вале намедонем ки чӣ сиру асрор пӯшида мондааст. метавонем ки ошкортар ба тамошобини мо нигоҳ карда гап занем. چطور فهمونم انسان در زندگی امید بسیار از خوبی دارد آینده دارد ولی сюрпризов много. Мы думаем, что сегодня мы будем улыбаться и это будет продолжаться вечно. Оказывается, это не так. бале ҳаёт гардишҳои худро дорад ва мо ҳеҷ гоҳ интизор намерем ки пагоҳ дар ҳаёти мо чӣ рух медиҳад. метавонед бигӯед ки чӣ рух дод ва чӣ асрору чӣ сир дар дили шумо наҳуфтааст ки наметавонед бо як азоб гап мезанед? در یک سال من هم پدرم رو گم کردم. خدا از رحمت دست کنه. دادم. هم جیانم اون نیز بکسور بود UFC محمد جان سعیدов در امریکا اگر бале хабар дорем. بعد از اون آدمی که نزدیک به من بود تغییرات زندگیم رو عوض نمودن سببش انسانی که در حیاتم بود ابدی در خاطر من میماند این نیکروز نیازов بود. шодравон некрӯз рӯҳашон шод бошад. бисёр ҳам овозхонӣ хуб ва ҳеҷ гоҳ аз ёди мухлисонашон дур намеравад. албатта сурудҳои зебо доштанд ва он кас дӯстдоштаи шумо буданд ё ин ки шавҳар? можно это махфи останется. ман хабар дорам ва дар инстаграм бисёр шоҳид шудам ки аксҳои некрӯз ҳамроҳи шумо дар топи инстаграм буд ва шумо ашк рехта
чизе мегуфтед, метавонед ба тамошобини мо анамо дард, сири дили худро гуфта бошед? сири дил, ашк, дарди дилро фақат зери борон метавонам кунам. узр мепурсам аз мухлисон, чунки дарде ки ман дорам ба забон гуфта намешавад. дар воқеъ вақте шахси наздиктаринатро аз даст медиҳӣ, зиндагӣ дар назаратон чӣ гуна метобад? торик. ва шумо дар ин торикӣ худро гум кардед? Не, ман гум накардам, ҳаракат карда истодам ба пеш равам, чун ӯ фақат ба ман мегуфт: маленькая, иди вперед, улыбайся, только улыбайся. Человек хороший, человек был жизнерадостным. Фақат механдид лабханда. Дар ҳаётат чунон как сказать, рангин буд ки бисёр чизро аз ӯ ёд мегирифтӣ ва тасаввуроти хуб дошти аз ӯ, ибрат. чанд сол бо ҳам будед ва чӣ хотираҳо дар чанд сол дар ҳаёти шумо нақш баст? Ну, мы давно знакомы, но то, что мы гап задем, 6 моҳ давом дод. Дар давоми 6 моҳ бисёр омӯхта шудам. ҳамроҳаш 24 соат якҷоя будем. ҳарфое ки аз забони шодравон Некрӯз имрӯз шабу рӯз дар ёди шумо давр мезанад, кадом суханҳояш? суханояш айб нест гум. Не, чӣ ҷои айб аст? ҳамаи ҳарфояш беҳад хуб буд, фаромӯшнашаванда буд. як ҳарфаш фақат дар дили ман ҷо гирифт ки ба тоҷикӣ намедонам чӣ мешад. Маленькая. Ин суханашро беҳад дӯст дошта будам. Мехестам ай хоб, маленькая, хоб мерафтам, маленькая, спокойной ночи, доброе утро. Ласковые его слова меня просто я растаялась в этих словах. Поэтому я думаю, что ему сейчас там хорошо, потому что он был хорошим человеком. И буду молиться, чтобы его семья, хонаводаш пурсабру пуртоқат бошанд. Бисёр оилаи хуб дорад, мошалло модари хуб дорад. падараш инсони хуб, амакиш, ҳама каса инсонои хуб будиянд. Ман шинос шудам, аз наздикӣ гап задем. манро мисли духтарашон қабул кардан. Ман иншолло зинда саломат бошам, то абад дар баршон аст иншолло. ташаккури зиёд Манзура хон. ва хабари марги Некрӯз Ниёзовро вақте шумо шунидед, бовар кардед? ва ин хабар чӣ гуна ба гӯши шумо расид? ва боварӣ буд? Не, боварӣ набуд. Ки расон аввалин шуда? як дӯсти интернетӣ? Не, як дӯсти ки маро ӯро мешинохт. занг зад, гуфт ки Манзур Некрӯз дар замин хоб буд, бардошта бурдан. рости гап мошинро чӣ намуд ҳай кардам, намедонам. рафтам ки сараш бастагӣ, як ду дӯсташ дар бараш буду, вай худаш намефаҳмид чӣ гап рафта истодааст. беҳуш, яъне нафаскашиш қин буд. шумо чӣ гуна рафтед? ёд доред ки чӣ хел рафтед ва чӣ хел расидед? Не, ёд надорам. дар шоковом состояние була. вақти рафта дидам, фикр кардам ки озир соз мешаду, барои ки пагаш мо консерт доштем. дар рӯзи зодрӯзаш худаш бояд консерт мемонд, манам бояд иштирок мекардам, чун ӯ мехост ман пеш равам, пешравӣ манро мехост. баъд дидам ки духтуро бисёр болои сараш омадан. рости гап ман либоси миллӣ надоштам. баъд дидам амакиш омад, гуфтам либосомро иваз мекунаму мебиям. вақти либос ивазкунӣ рафтам, омадам, аллакай дар қарияи боло буд ки дар вазнихона буд. дигар аз шаб то субҳ дар бараш будаму фақат дуо кардем ки зинда монад, ки худованд ба даркор будаст, гирифт. сабаби овозхон шудани шумо фақат нагӯед ки Некрӯз сабаб? Не, Некрӯз сабаб набуд. сабаби овозхон шудани ман рости гап аз хурдӣ рақсро дӯст медорам. Это как говорится хобби. худам мисли шумо журналистӣ хондагӣ ҳастам.
барномаи кӯдакӣ доштем дар Турсунзода. Прямой эфир мебромадем. Я тогда была маленькая. И меня потянуло на танцы. Ман бисёр ансамблёда иштирок кардагӣ будам. Баъд охирон вақто ки дар зиндагиам мушкилот пайдо шуд, баъд муаллимагиро қапидам, ба духтарон рақс ёд медодам. Вақте ки духтарам гуфт ки мам, модарҷон, может гуфт пас мекунед рақс ёд додана, барое ки хай она уже в возрасте калон шуд. Чанд сол дорад? 15. Чӣ хел бовар мекунед? Худатон мисли 15-16 солаед. Ташаккур. Шумо барвақт шавҳар карда будед? 18. Беҳтарин. Ва шумо сухани фарзанди худро рад накардед? Рад накардам ба хотире ки як фарзандам дар дигар давлат аст. Хостам ки офиза шавам ки маро бинад. ва аз модар барои чӣ ҷудо аст? шавҳари аввалатон ҳастанд? Ҳаст. ӯ ҳамроҳи падараш? шумо чанд сол шуд ки фарзандатон аз шумо дур аст? 8 сол. 8 сол шуд мешавад. Шумо фарзанди худ, писари худро намедибинед? бо чӣ сабаб? Можно я успокоюсь? вақт медиҳем, коргарон хоҳиш мекунем ки як лаҳза моро. тамошобинони азиз, он чизе ки манзура нақл кард шояд барои ман ва шумо нофаҳмо буд ва биёед сари ҳамин масъала пурратар аз забони ӯ мешунавем. дар воқеъ шумо кадом сол шавҳар карда будед? мегӯед ман 18 сол доштам ки шавҳар карда будам. шавҳари шумо тоҷик буд? Не, курд буд. курдистон. ва шумо чӣ гуна шинос шуда будед? ман ба Истанбул меҳмонӣ рафта будам, хони холам. зодрӯз доштам, хостам ба зодрӯзам тӯҳфа яъне шавад. бо духтари холам чевар рафтем. куртамро калтатар кардам ки амҷа шавҳарамро дидам. мақсад гуфт ки рақамота бите, қафом шуд. ман рости гап рақам надодум, барое ки ҷаволам надоштум, телефон надоштум. гуфтам ман инҷа меҳмонам, мақсад наметиём номер. ва интерес қапид, ай қафом шуд. дига рӯзи амихел рафт. рӯзи зодрӯз дар як тарабхона будем. ӯ тарабхона ки хусусан зодрӯз қайд мекунад, ки дар амуҷа дидум шабо. чӣ хела одама як бор мебинӣ, дуюм бор мебинӣ, мегӣ ки майра дидагим дар куҷае. бале. амхелӣ баъд гул равон кард, бо гуфт ки ба наздам биёяд аз гарсон офитсант пешхизмат. ман гуфтам намерам, чӣ барам, ман инҷа зодрӯз қайд кардастам. дига амхел рақам гуфтам надорам, телефон надорам. телефон рӯй кард, тӯҳфа қабул накардам. баъд холам гуфт ки хай вақти шавҳаркунид омадааст, может познакомитесь. ки ман дар ҳаёт аз хурдӣ бисёр азоб кашида калон шудам, ба ягон мард боварӣ надоштам. ба ҳамин хотир аз худам боварӣ надоштам ки ягон мардбача қатъисоз мегираму зиндагӣ барпо мекунам. чунки чӣ хел фаҳмонам, ба Истанбул сабаб рафтани сабаб причина то, что я туда полетела, это и стресс было снять, и чтобы день рождения справлять. Ки сердце не прикажешь, как говорится. мо якдигарро маъқул кардем. ва дар муддати чанд тӯй шудед? 6 моҳ. тӯй шудед дар ҳамон ҷо. ва шумо соҳиби 2 фарзанд шудед? бале. як духтар, як писар. бале. чӣ ном доранд ва кадомаш ҳамроҳи шумо монд? самира ҳамроҳи ман монд, саркан ҳамроҳи падараш. ба чӣ хотир ҳамроҳи падараш монд? ба хотире ки ман унҷа бисёр зиндагӣ кардам, лавзашонро ёд гирифтам, пухтупаз, бисёр ҳунар ёд додам. рости гап модарам ки бисёр дар дигар давлатҳо буд,
ин кадбонугиро модарам неу хушдоманам ёд додан. Бисёр миннат дорам, дӯсташон дорам. Оилаи беҳад хуб, мошаллоҳ. Чизе ки ман дар зиндагӣ омӯхтам, мисли кадбону пухту паз фарзандро тарбия кардан, аз хушдоманам ёд гирифтам. Вақте ки унҷа ҷанг сар шуд, мо хусурам гуфтанд ки ту бо Самира бира Тоҷикистон, виза туғри кун, дар муддати то 1 моҳа биё Алмания, барое ки мо Алмания гуфт мекучем. Ман гуфтам Саркан чӣ? Барое ки Саркан унҷа таваллуд шуда буд. Ҳам хурд буд, баъд хушдоманам хушрӯ нигоҳ мекард. Мақсад дилам пур буд аз хушдоманам, ки мисли модари худам дӯст медорам. Дига омадам Тоҷикистон, рафтам ҷои виза, ба шавҳарам виза надоданд. Баъд вақти шавҳарам фаҳмид, ки ба ӯ виза намедиҳанд ӯ биёд, гуфт ки ватанатро тарк кун. Ман фахр мекунам, ки тоҷик ҳастам, ай Тоҷикистон ҳастам. Вақти ватанама тарк кардам, яъне ки модарма тарк кардам. Модарма мо оилада 3 нафарем, 1 духтар, 2 писар. Ба фикрам, ки очаҷонам бисёр маро дӯст медорад. Я тоже так же. шумо натавонистед? Не, натонистам. ба хотири ватан, ба хотири модар шумо гапи шавҳарро рад кардед? Не, рад накардам. Гуфтам биё Тоҷикистон, ақаллан аз модарам иҷозат пурс, ки ҳамин дилаш наранҷад. Масалан дар оилаи мо мардак гап мезанад, гапзан мардакай мисол. Зиндагиро мардак пеш мебарад. Ну мо қати шавҳарам 50% будем. Масалан вай кор мекард, ё ки хусуру хушдоманам дошта, ман хонада мешитам ва ё ба ман маблағ ҷудо мекардан, ҳар моҳ кӯмак мекардан. Чизе ки ӯ мехост, ман метонистам ба ӯ ҳадия гирам, ё ки чизи ман мехостам тиловорӣ, ба ман ҳадия. Мо якдигарро беҳад хуб мефаҳмидем. Мо дӯстдошта гирифтем, гуфсодам кун. Омада ки ӯра қарш кард, ки чӣ ба ту ватани ту виза наметиҳад, ту рад кардӣ мана, 15 рӯз ту дар вақт омадӣ, наомадӣ, ҷудо мешавед. Саркана намебинӣам. шумо чӣ кор кардед? Ман бовар накардам. Умуман бовар накардам. дар 15 рӯз шумо чӣ кор кардед вақте ба шумо суроғ монд? ҳечи. Ман фикрда будам, ки чӣ кор кунам, чӣ хел кунам. Даводаб кардам. Чанд тиловорӣ доштам, чанд маблағ доштам, ҳамаша сарф кардам, вале нашуд. Ба Алмания рафта нашуд. Баъд гуфтам ҳавр аст, намеша. номаш ҳавр аст? Бале. Баъд рости гап, ман некрӯзро барои чӣ меҳр додам? Хислат, тасаввурот, тарзи гап задан, рафтор, ҳамаи ин дар шавҳари худам буд. Ба ҳамин хотир ман ӯро тез қабул кардам ба дил. Ҳамин хел шуд, ки бовар накардам. Дигар рафтам, Алмания занг омад. Хушдоманам, ки лем хафа машав, ай ман хафа нашав, хай фарзанда ман нигоҳ мекунам, шуд намехоҳад дигар. Мақсад 15 рӯз гузашт. занҳо ва модарони азиз, ҳамаи шуморо барои кор кардан дар ширкати Атоми даъват мекунем. хеле осонаи кор дар ин ширкат, яъне ки шумо дар 1 сол 2 маротиба ҳамагӣ харид мекунед, тамом. балои шумо намесӯзад. званияҳое ки мегиред, аз званияҳо намеафтед. шумо фақат анамин командатона мустаҳкам мекунед ва аз ҳисоби ҳамин маошҳои нағз мегиред. ширкати Атоми дорои сертификати халал мебошад. ширкати Атоми зиёда аз 27 давлати ҷаҳон кати ҳамкорӣ мекунад ва аз моҳи январ дар Тоҷикистон низ офисош бояд кушода шавад. аз ин рӯ дер накарда нависед дар рақамҳои дар рӯи экран буда, корро ба пуррагӣ шумода мефаҳмонанд, осонай тез пеш меравем. Вақти модараш гуфт, ман худам уже фаҳмидам, ки ишқ, муҳаббат ҳамаш тамом шуд. баъд модарам да гуфтам чӣ кор кунам? гуфт чӣ, сабр кун, нағз бинад мебиёд. лекин наомад. Не, ман рости гап вақти фаҳмидам ӯ зан гирифт, ман комада ғалтидам. 1 моҳу
روز دو ماه در روزم کامده غلطیدم. بعد همکارایی که پیشتر دخترکا گفتم که درسی رقص از کودکی میشناختم یکدیگر، یخیل اپاخانو، یخیل دوست یارو دوستان همشون آمدن دستگیریم کردن. بیمارخانه میدونید که فقط مصرفش زیاد است. من اینجا مهمان بودم ولی فقط میدونستم که آب میآید تمام. وقتی به خود آمدم مادرم گفت که تو باید به شوهر برای که دکتر میگفت که اگر فرزند نکنی به دیوانه خانه میره. بعد گفتم خیالی برام فکر میکنم برای که شوهر من وقتی زنگ گرفت من عیب در خودم دیدم. از یک جهت مادرم بود، از یک جهت فرزندم شوهرم بود. شما در بین مونده بودید؟ دیگه علاج نداشتم. شوهرم کمتر سراسیمه شد. اگر وقت میداد صبر میکرد. ممکن من میرفتم. و شما اووزخون گفتید با اون خاطر شدم که فرزندم اقلا مرا در اکران ها بیند و شما نیز اووزخون هستید. شما رو دید؟ باور میکنه در بین 8 سال یکمین مرتبه به من صدا روی کرد. چی گفت؟ چانی باشی امن زور باشم. امی قصخان تمام. با تو که؟ چه خیلی سازی من سازم مقصد. ما باوری نداشتم که به ما صدا میگوید. ما قطعی خواهر شوهرم بسیار گپی هستیم، در واتساپ علاقه میگوییم، عکساش روان میکند. ماشاءالله پسرم کلان شده، چی را دوست میداره، چی رنگ دوست میداره. صبر میخوایم با شما و از این زیاد نمیخوایم که با زخمهای دل شما نمک جوشیم و میگذاریم به قسمت سوالهای دیگر. و شما علاقه در همین سمت، در همین موضوع توانستید که 4 مثل سرود ایجاد سازید مقصد، یا که خود رو با چی آروم میکنید در همین حالت ها وقتی غمگین میشوید؟ با چی آرام میکنم؟ من از خوردی دین اسلامی را بسیار یاد گرفتگی هستم. با من خدا رحمت پدرم میگفت که هر وقتی که میخوای سبک شدن بالای جای نماز برو باقی فرزندت دعا کن. خواهش میکنم از این استفاده. تشکر. شما خولیگان. بخشش ما نمیدونستیم و در حقیقت دوری یک فرزند از مادر نهایت دشوار است. تنها نفران احساس میکنند که در زندگی مادر هستند و امروز منظور خون فرزند خود رو اگرچه 9 سال عمر دارد از او جداست ولی در حقیقت دلش گم میزند و برای او تیار است جان دهد، اما دوری راه نمیتواند اونها رو به هم رساند و ما در این حالت او رو 100% میفهمیم و با او صبر میخوایم خدا کند که روز فرزندت به سراغ تو آید و آغوش گرم مادر نصیبش گردد. تشکر. و شما میتوانید که از همون رپرتوار سرودهای خود چند مثل زمزمه کنید تا اینکه همگی بشنویم صدای شیرین شما رو. Çağırsaydın gelmez miydin yar? Senin için ölmez miydim yar? Dünyayı ters etmez miydin yar? Aramam, aramam, aramam. Aramam, sormam bir daha. Yalvarsan bile Allah'a, çıkmaz da gecem sabaha. Aramam, peşinden geldim kaç kere, dünyamı yıktın 1000 kere, kırıldım sana bir kere. Aramam. آفرین، احسن. صدا رو بینید چه صدای شیرین، صدای دلنشین. در واقع احسن میگویم به شما. بعد از گریه. بله.
манзура хон дар баробари ин шумо машғулед ба корҳои ороишӣ бале, ва ин ба шумо чӣ медиҳад? Настроениятонро хуб мекунад? очень даже. Бовар кунед, ҳар як зан бояд ороиш дошта бошад пеши шавҳараш. Масалан, мо баромад дорем, баромад мекунем, ҳатман меравем як ороишхона, мисол худамонро фасон кардем. Ман худам визажист дорам, мейкап мадиша, вале худамам ороиш мекунам. Масалан, миҷа, нохун, макияж, прическа, ин чизоро ҳамашро худам метонам, мекунам. Ороишгоҳ доштам. Чаро доштам? Ну, вазъият дидед ку чӣ гуна шуд ки Як муддат- дигар вақт нест. Да. Ба ҳамин хотир ин ором мекунад, бисёр ором. Шумо ба мухлисони Шодравон Некрӯз ваъда медиҳед ки давомдиҳандаи ана ҳамун касби Некрӯз мемонед дар саҳна ва Албатта, онҳоро як умр шод мекунед? албатта, ба ман бовар кунед, подписчикони Некрӯз худо раҳматӣ бисёр менависанд, бисёр манро дастгирӣ, бисёр суханҳои нек мезананд. Миннатдорам, ташаккур. Яъни одам бо одам, инсон бо инсон зинда будааст. Шумо ҳозир ба ман гӯед ки не ин чиз бад, ман ҳамин чизро дар ваям ҷо мекунам, бад шуда рафтан мегирад. Бале. Аз ҷониби худо раҳматӣ фақат хуб ки буд, ман ҳаминро бардавом медиҳам. Иншолло ба дасту по бошем, саломатӣ бошад сари фарзандон. Акун чӣ гуна фаҳмонам, ҳаракат мекунам ки ҳам сурудои худо раҳматиро ба мухлисонаш ҳар як дақиқа дар дилашон андозаму боз сурудое ки худам тайёр мекунам, ҳатто консерте ки иншолло якумин агар додам, бахшида ба худо раҳмати Некрӯзҷон мешавад. Ташаккур. Ва азбаски соли 2024 омада истодааст, шумо ҳама ғаму дарду ғуссаи дили худро метавонед дар соли 2023 як тараф монеду дунёи навро кашф созед, эҷодиёти навро кашф созед. эҷодиёт, ҳаётамон худаш эҷодиёт аст. Мо як лаҳза механдем, як лаҳза мегирёнед шумо, мисли шумо. Ба ҳамин хотир албатта инсон бояд пешравӣ дошта бошад. Ман акнун медонам ки одамҳое ки ба ман қадр доранд, масалан як хелашон ҳастанд, як хелашон нестанд, ҳамеша дуогӯяшон ҳастам. Аз худованд фақат талаб мекунам ки касоне ки муҳтоҷи ёрдам, кӯмак, ҳаракат кунам ки аз дастам биёд, кӯмак кунам, ба хотире ки ҳам фарзандам давлати дигар дур аст ин қадар сол, ҳам ба ман ин чиз хушам меояд ки соли 2024 масалан як консерти хайриявиам ти это уже многое значит. Правильно? Бале. Мо бо ҳамроҳи Некрӯз пеш аз гузаштанаш як рӯз пеш ҳам консерт доштем, ҳам ӯ мехост ки ба хонаи кӯдакон рафта хайр кунад. Аку ин чизо дуруст нест гуфтан, лекин ҳамин инсон бисёр мехост ҳамин чизро. Баъд модараш қатӣ рафтем баъд аз гузаштани Некрӯз. бовар кунед дилом об шуд. Ба ҳамин хотир мехоҳам ки ҳар лаҳзае ки соли 2024 меояд ба хурсандӣ, хандаҳош, суханои хубе ки дошт, ҳар чизе ки хурсандӣ буд, дигар ӯра тасаввур кунаму интизори сарканҷон шавам. пешкаши мухлисо ҳар чиқае ки тонистам аз дастам омад пешкаш мекунам бо ёрдами шумо иншолло. беҳтарин. биёед дар охири ҳамин барнома мо ба шумо як шанс медиҳем. фарзанди шумо шуморо дар экран тамошо дорад ва шумо ҳамчун модар чанд сухане ба ӯ гуфта бошед. рӯзе ҳамин савт ба дасти ӯ мерасад ва ҳамин суханҳоро аз забони модараш мешунавад. шумо метавонед ба чашми дурбини мо нигоҳ карда чанд ҳарфе барои сарканҷон бигӯед. марҳамат. ба тоҷикӣ наметавонам гуфта. бигзор ба забони худи фарзандатон ҳастанд. Сарканҷан, seni çok seviyorum. Seni çok özlemişim. Kalbimdeki bu dertler hepsi senin için. Hep gözyaşlarım hepsi senin için. İnanıyorum bir gün geleceksin. Çok özledim seni. Kokunu özledim. İstiyorum başıma seni alayım oğlum.
Sen benim oğlumsun. Seni hayatta büyütemedim ama kalbimde çok şeylerle büyüttüm seni. Sevgimle. Sen benim oğlumsun, unutma, tamam mı? İnanıyorum bir gün geleceksin oğlum. کفایت Kuvveti de. بیاید تماشاگران عزیز از این زیاد نمیخوایم که باز هم علم‌های رو بیرون براریم و به همین برنامه روشنی انجام میبخشیم. تنسیت خاطر جمع باشد و خدا کند که روزهای نزدیک جدیدترین سرودها و کلیپ‌های منظور بانو منظوری همه ما شما گردد و این بود یک قسمتی زندگی او و ما میخوایم در برنامه‌های من بعد پهلوهای دیگری زندگیش رو برای شما قصه کنیم. خاطر جمع باشید.